ассалому алейкум, дӯстони азиз. Чӣ қиле ки шумо мехостен нашид дар комментария нависта ки як сол паси дига мешава влог не ҳар рӯз мешава ва шортс ҳар рӯз партофтестам, видеоам ҳар рӯз мешава. Ва чӣ мегӯм дӯстои азиз, динанги видео гуфтумтон видеои пештара видеое буд ки ман маошома гирифтам. 4 июн духтарон ман маошои ширкати Атомиро гирифтам. бовар мекунед вақте чек омад ҳама одам масбир банк надоштам ки пул бояд мегузашташ мега ки апай хосият як галат цифраи якм чеки ма 2,222,000 рубл будагда. барои ҳамин ва бечора ҳайрон шуда бахай мада мебия ки дар телефон дидим бовар накардем. представить кунед, наконец-то гуфтам ман пулои ширкати Атомиро гирифтам. бисёриён мегуфтанд ки дар ширкати Атоми пул кор кардан намешавад, тоҷико гирифтан наметавонанд, гражданин набошӣ намегирӣ, ҳамха афсонаи халқи тоҷика нақл мекарданд. видеома павтор тамошо кардам, овози нафаскашӣ равшан иҷоб вардиян хоравӣ. хулоса дӯстои азиз, ами афсонаи халқи тоҷик нақл мекарданд ки тоҷико пул гирифтан наметавонанд, гражданин набошӣ намегирӣ. ман гражданин нестам, не ки ман гирифтам. ҳозир хоҳари ма гирифтестай, гражданин нестай, хонаводаи ма гирифтестай, гражданин нестан. ҳама кора роҳуш ҳастай. агар ки шумо бихоҳед дар ширкати Атоми кор кунед, рақамои мода бинависе, инами рақамода бинависе, мо ҳамаша пурра шумода мефаҳмонем ки чӣ хел кор карда мешавад, чӣ хел пула гирифта мешавад. ин кори осонай. дар ширкати Атоми регистратсия шуди ягон чӣ намесӯзӣ, чунки хариди ҳармоҳа надорад. чӣ хеле ки гуфтам ҳозир регистратсия шуди, то моҳи мая кае хости якм харида мекунӣ. бо гуфтестам ман метонистам ки як гала пула видео кунам партом, не ки манда ҳамин чиз дар кор нест. мада дар коре ки шумо хоҳем кор кардан, мо шуморо ётсем, биёен биомӯзем ва ҳамин пулоро кор кунем. чизе мехоҳед. хулоси гап, хоҳе ҳамроҳи мо кор кардан дар командаи мо, дар командаи беҳтарине ки якм ҷоя дар Тоҷикистон, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда бинависем, мо шумода ҳамаша мефаҳмонем. ва чӣ хеле ки медонед ширкат кушода мешава, ира ҳама ки медонанд. як сол пеш мегуфтем механдидан, конечно, вақт дар кор буд, результат дар кор буд ки дар Тоҷикистон ширката бикушоянд. ҳамаи ҳамира мо тонистем бикунем, нигоҳ накарда ба ика гапи чап. ва агар ки мехоҳӣ ҳамкорӣ кардан, рақамҳои рӯи экрана бинависем, ма шумода пурра мефаҳмонам. як рӯз пеш чида хубай, вақте ки шумо регистратсия карда, я линиятонда мо ёрдам мекунем, одам регистратсия мекунем, бо касе баъди шумо омад, бо вая регистратсия мекунем дар таги дастоон. барои ҳамин шумо бурд мекунем. барои информатсияи зиёдӣ иловагӣ, яъне бинависе рақамода, ма шумода худам ҷавоб медиҳам. дӯстои азизи ман гуфта будам ки партнёрои наздик ман ки ман оила гирам, гуфта будам мебиёем дар наи каравли ки ресторан дора ки ҳамда мешинем. гуфтам анха мерем тамошо ба пеши Кремль туда-сюда. ман уже ҳамха срочно билет гирифтам ки вохӯримон дар пеши чӣ шид, анами ҷои берег короче. баъд ва ё гуфтанд ина биё тамошо мерем ба ами. ман гуфтам мара хеле намефорид, мара ресторандор мефорид, ин просто тамошае, мешинӣ тамошо карда медӣ. хулоса нам хали саҳар ма полёт дорам, жда дорам тез саҳар шава ки ман хона бирам. чанд рӯз 18 рӯз ма дар иҷа будам дӯстои азиз. ва нафароне ки мегуфтанд ки короче Атоми да пул нест, ки пул гирифтаги Атоми, янаму тон қади гап мезадан ки инак чекора биқапин. ман гирифтум Атоми 1 солу 2 моҳ кор кардагим. ман дар Атоми дар ҳамин муддат ма $25,000 кор кардагим. ман метонистам ира дурӯға бугум, ихе мара ҳозир гуфтанд ки пул снимать кардан дар кор заявка метӣ, пул дер мебиёя. ман гуфтам мардум мада пул дар кор нест, меган ти реклама да нишонам ти. гуфтам мада чӣ дар кора, пули мада иҷа бирорум $5,000 нишонам, бо уро да куҷо ма мегирӣ мебарам, мада пул да карта дар кора. гуфтам мада мисол фикри ё тинук кардани пул неважное, бовар кунам накунам. гуфтам нигоҳ кунам ки ман чӣ кор кардастам. мисол ремонти хона, хариди мошини нав, мисол ё харидои хонагӣ, умуман ҳама чизое ки ман мехарам мебинам ку дар ҳамин влогом мефаҳмам. гуфтам
як сітка томі і сука, чорта чиз достої азиз. Ai, papai coiseado. Simão muito, Simão muito. А вы никто тогда попросит, массаж кресло включит. видео ро то ҳамҷо монтаж кардам, до ёдам расид ки ҳамин шабу рӯз чӣ хел буд ждат кардем, беҳад духтаромара дастгирӣ кардан, шаҳноза қадар тирбек карда 18 рӯз бара ва чӣ хел омадан, ман намедонам, бовар мекунед, чӣ хел хурсанд омада. ҳозир нигоҳ мекунам монтаж кунем, да ягон видео да аэропорт ман надорам. Анаму рафтан ма шаҳноза видео кардем, там дигар ягон видео ман на да аэропорт дорам, на да посадка расиданам, уже ма да интересно тез хона бурам. Да я рӯз сторис кардам, гуфтам ки шиносу мехоҳад ки грин карта бура Америка рава, шуморо мефора. Навистам одамо бисёриш навистан ҳо, бисёриш навистан не, намефорамона. Одамое ки аз Тоҷикистон буромадагӣ нестан ва ё мисол ҳавас мекунан ки бубуроян, бираванд. Не ки вақте ки мебурои дигар ҷо зиндагӣ мекунӣ, бо мефорада ки тез Тоҷикистон биёй. Бо баъди ҳамун события 1-2 моҳи дига ман вообще видео кардагӣ нестам. Вообще видео кардагӣ нестам. Ана барое ки уже саргардон кору бор, қади харид, чхелак мебиёй. Ремонт, ман сразу ремонт кардам. Баули машмуда нишон метим. Ана ҳам сексия да ремонт рафтестай, ҳам ҳавлида. Инам коро қати дига банд шидам. Бо ҳамин ба наздикӣ гуфтам немояд, бояд ки ман ютуб да бо бубурам. Обратно давом тим. Ман просто нигоҳ мекунам одамое ки ютуба ягала вақт мепартоянд, мераванд, зиёдаш бар намегарданд. Намедонам барои чӣ, не ки ранги хопи мада ми маъқулайда. Просто монтаж кунишам ка вақтам мегира, оз бояд ман кор бурам, читам монтаж кардистам. Администратор занг зада, омадесте? Гуфтам омадестам. Агар ман омадестам, монтаж мекунем, то мепартом, ба мебурам, мерам. Хулоса инам хеле дӯстои азиз. Пулои ширкати атоми ма чӣ кор кардам? Ягала покупкаҳои калон кардам. Бисёриҳо да Инстаграм постоянно тамошо ки мекардан, мисол мора медидан. Бисёриҳо ки ютуб да фақат тамошо мекардан, менавистан чува влог нест, чува влог нест. Хоҳарам влог мекард, ман не. Хулоса инам хеле чӣ хардам? Ай пулои ширкати атоми ремонто рафтест, яъни рабине эффекта ҷуд метиба ремонто рафтест. Вақти рафтанам да ма якта BMW доштам, бо Мерседес гирифтам. Ана iPhone 16 наконец-то. Не ки маъқулам нест, вообще iPhone мана маъқул нест. Озма iPhone Samsung мегзаронам, ба монтаж мекунам. Покупкаҳои хеле важни ма, особенно ремонти хона бисёр расход шуда ва то ҳол давом дорад. Дӯстои азиз, ремонт ҳама чиз қимат буда, тамомшавӣ надора, бовар мекунӣ. Ҳар саҳар як чи дар корай. Хулоса бисёриҳо мегӯянд ҳавлия фурӯшои, ҳавли ремонтай фақат. Ман мегӯям не, ҳавли мада маъқулай. ҳаминҷода дӯстои азиз, қати шумо хайри хуш мекунам. Оиди кор ва маҳсулотҳои ширкати атоми рақамҳои мода бинависем, мо шумода пурра мефаҳмонем. Ман бояд кор бурам. Ирӯз духтарако куҷои моҳи хирӣ мерафтиян, файрод кардиян, соат 1 чидоли май хонанам ромадам. ҳаматонда хайр мегӯям. Видеои ояндада бо видеое ки пеш кардагӣ мепартомтон ва кӯшиш мекунам ки шортс бисёртар кунам. Оказывается, одамо ҳами сторисҳошона сахнин кардиян, ҳам Инстаграм, Телеграм, Ютуб, ҳама ҷода, ТикТок да мепартофтиян. Ай сипас ман магарам ҳамтарик кунам. Ҳамада хайр, то видеои оянда.